ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи канали Юристиҷа муроҷиат кун, скидка дора. Салом алейкум, таксиёи Россия. Ватакои илтимос, комет клиента бор мекунед, клиента нигоҳ кунед кия чия. Ина бешораро овардиан, дор каждиан, ду клиенти рус. Ина. Ассалому алейкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷа. Видеои имрӯзаи мо як каме суҳбат мегзаронем оиди як масъала барои мардуме ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд. Рости бародарони азиз, як навора дирӯз дар интернет дидем. Ба фикрам ки бисёриҳо низ аз ин ҳодиса аллакай хабардор ҳастен. Як миллати худмона, як ҳамватани худмона ду шаҳрванди Федератсияи Россия дар дохили лес, яъне ки ҷангал, ба қатл мерасонанд. Яъне ки бародари тоҷик дар Федератсияи Россия кору фаъолият мекардай, ба ҳайси ронанда, таксист будай. Шабона дута ҳами шаҳрвандои рус дохили вориди мошинаш мешаванд ҳамчун клиент пассажир ва мераванд дар лес наздик мешаванду дар дохили лес и бародари ҳамватани худмона ба қатл мерасонанд. Яъне чӣ гуна ба дор меовезанд. Вайҳо 2 нафар ва и бародари тоҷик худаш тоқа будай, ҳарди вайҳо зӯроварӣ карда ба дор меовезанд и бародари тоҷика. ҳозир мо ира аз назари қонуни Россия ба шумо мефаҳмонем ва баъдан бо суҳбати худмона идома медиҳем. Агар аз назари қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон бигирем, ҳамин кирдоре ки вайҳо ба амал оварданд, агар дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба амал биёранд, мисол суиқасд кардан ба ҷони як каси дигар ё ки ба қатл расонидани як каси дигар, дар ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқи қонунгузорӣ дар моддаи 104 омадагиаст. Яъне моддаи 104 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи одамкушӣ омадагиаст ва қисмҳо дорад. шурӯъ мекунем аз қисми якумаш. қисми якуми Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 104 одамкушӣ бо маҳрум сохтан аз озодӣ аз муҳлати 8 то 15 сола ва баъд иҷа бо ҳолатҳо дорад ки мисол бераҳмона ба қатл расонидани як каси дигар. Мисол мегирем бо воситаи чанд нафар як нафара азоб дода ё ки чандин корча зада ё бераҳмона ба қатл мерасонанд, аллакай дар дигар қисмаш дохил мешавад. Ва мутобиқи қонунгузории Федератсияи Россия, Кодекси ҷиноятии Федератсияи Россия, одамкушӣ яъне ки убистваш дар моддаи 105 омадагиаст. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон бошад моддаи 104 дар Кодекси ҷиноятӣ, вале дар Федератсияи Россия бошад дар моддаи 105 Кодекси анамин уголовниш омадагиаст. ва ногуфта намона ки ҳар як давлат кодексаш моддаҳош аз якдигариш фарқ мекунанд ва ҳамин чиза ба назар бигирем. Мутобиқи қонунгузории Кодекси ҷиноятии Федератсияи Россия, ҳамин кирдоре ки ӯ шаҳрвандои Россия нисбати шаҳрванди тоҷик ба миён овардану ира ба қатл расонидан, аз назари қонуни Россия ба маҳрум сохтан аз озодӣ аз муҳлати 6 то 15 сол ҷазо таъин карда мешавад. Ва дар иҷа бародарони азиз бо чӣ гуфтанем? Мақсад ҳар касе ки кору фаъолият мекунад дар Россия ва умуман ҳамин шахсиятҳое ки ба ҳайси ронандагӣ кор мекунанд дар уҷа, эҳтиромона хоҳиш мекунем ки дар роҳу рӯ ё ки дар ҳамун пассажирое ки шумо дохили мошини ихтон мекунед, бо эҳтиётона рафтор кунед. Чунки дар ҳамин ҷа мисол шумо аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия барои як сомон кор кардан мерем. Мисол дар ҳамҷа мерем ки вазъи зиндагии шумо, падару модари шумо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки зану фарзанди шумо соҳиби як бурда нон шаванду шикамшон сер бошад. Ба ҳамин хотир бародарони азиз, фикри падару модар, фикри зану фарзанда карда дар ҳамуҷа бо эҳтиётона кору фаъолияти худтона давом диҳед. Ҳамин қаша бародарони азиз аз хотир набарорем ки
дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ватан шуморо падару модар, зану фарзанд, умуман аҳли оилатон интизоре. Ва боз як чизи дигаре гуфтанiem ба ҳама мардуми тоҷике ки дар Россия қарор доранд. Мисол ҳар вақте ки ҳамихели ҷиноятҳо содир мешава аз мардуми тоҷик, аз кулли миллати тоҷике ки дар Россия қарор дора, эҳтиромона хоҳиш мекунем ки бигзор ин чиз қонунӣ аз ҷониби кормандои Россия худаш дида шава. яъне ки ман чиро дар назар дорам, вақте ки хеле ҳодисаҳоро яке аз шумо дар Россия мебинен, шуморам ба ин роҳҳо, ба ин хатогиҳо роҳ натиҳен. Мисол бародари тоҷика азоб додан, бародари тоҷика ба қатл расонидан, бигзор дар назди қонун ҷавобгар бошанд ва на ин ки шумо низ ба ин хатогиҳо роҳ битиҳену даст ба ҷиноят бизанен дар мулки бегона. Чунки дар уҷа хитон ҳар касе ки дар мулки ғарибӣ қарор дора, вай худаш хубтар аз ман медона ки кадом миллат, кадом шаҳрванд дар Россия чӣ гуна қадр дора. Ба ҳамин хотир мақсади гапи ман ҳамияе ки дар ин гуна ҳодисаҳо шумо низ даст ба ҷиноят назанен, аз ин гуна кирдорҳо худдорӣ кунен, дастдорӣ кунен, чунки агар яке аз ин амалҳоро шумо низ ба вуҷуд биёрен, дар ҳамон мулки бегона ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мекашану аз озодӣ маҳрумтон мекунанд. боз мақсади гап ки проблемаи зиёдтӣ дар хитон мешава. Аввалан ки ӯ гуна шахсиятҳо, ӯ гуна шахсое ки ин бародара ба қатл расонидан ё монанди ӯ шахсое ки пештар аз ӯ чандин бародарои дигара даст ба ҷиноят задан, ба қатл расонидан, бигзор худованд ҷазошон битиҳад. ӯро аввалан ки ба худованд биспорен ва дуюмин ки бигзор ваё дар назди қонун, дар назди қонунгузорӣ барои ҷинояти содиркардаи худшон ҷавобгар бошанд ва ҷавоб битиҳанд. ва ман як қиссаи дигара баҳри шумо оз мегӯм. Мумкин баъзеҳо аз ин ҳодиса хабардор бошен ё мумкин ин ҳодисаро ба чашми худтон дида бошен. соли гузашта дар Федератсияи Россия ду шаҳрванди тоҷик нисбати як шаҳрванди Федератсияи Россия камтар муносибати гапҳошон безеб мешавад дар дохили автобус. байни онҳо муноқиша ба вуҷуд меояву ҷанг мешаванд. яъне ки дар ин ҳолат иди шаҳрванди Тоҷикистон ҳамун шаҳрванди руса корча мезананд мегӯем дар дохили автобус, лекин дар ин ҳолат ҳастанд одамо ва ҳастанд шаҳрвандое ки мисол ба навор мегиранд, бо тариқи ба наворгирӣ метавонанд ки доказателство истофа шаванд ё ки ҳамун шахсияте ки ҷиноят содир мекунад бо тариқи навор дастгириш кунанд. ва ҳамун сол ҳамин кирдор ба миён меояву ҳамун ду ҷавона бо воситаи навор гирифтани яке аз шахсое ки дар дохили автобус қарор дошта, ба воситаи навори ана ҳамун шахсият ин ду ҷавони тоҷика дастгир мекунанд ва ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мекашанд. мақсади гап ки бародарони азиз, хоҳиш мекунам аз ҳаматон дар ҳама кору фаъолияте ки мекунен, дар ҳар куҷое ки қарор дорен, ба ин гуна кирдорҳо роҳ натиҳен ва дар корҳову дар роҳу руво, дар шабона ё ки рӯзона ҳама вақт бо эҳтиёт бошен. як бори дига таъкид мекунем, ҳамин қадар чиза шумо фикр кунен, одами ба фаҳму одаме ки ақлаш солимай кор мекуна, аз ҳамин қадар гапи ман хулосаи хича мебурора ки ин гапа аз ёдтон набурорен. дар ватан, дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар яки шуморо падартон, модартон, аҳлу оилатон, зантон ё ки фарзандтон интизоре. шумо ба хотири ҳаваё рафтагиен ба муҳоҷират, ба хотири ҳаваё мақсад ки аз пайи кору фаъолияти хитон бишен ва ӯ бародареро ки ба қатл расонидиан, бародарони азиз, ҳама каса дар ҳаққаш дуо кунед. бародарони азиз, ҳамин буд навори имрӯзаи мо оиди ҳамин шахсияти тоҷик, ҳамин бародари тоҷике ки дар Россия ба дор овехтанаш дар рафти кор карданаш. яъне ки вай дар кор буд, шабонаву таксӣ мезад ва ҳамун ду пассажире ки шиш бадбахтона ҳамин кирдора ба миён овардану ин ҷавон ба қатл расид. видеои худмонро ҷамъбаст мекунем. дар канали Юристиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.